яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Тоҷикистон дастгирии ятимону барҷумондагон ва оилаҳои ниёзманд маҳсуб меёбад. Ин ашхос ҳамеша зери таваҷҷӯҳ ва сарпарастии роҳбарияти олии мамлакат қарор доранд ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯмакҳои идомаёбанда ба ин қишри аҳолиро дар авлавияти фаъолияти корӣ қарор дода, зимни баромаду суханрониҳои хеш соҳибкорону афроди имкониятдоштаро ба пайравӣ аз анҷом додани чунин амалҳои хайру савоб роҳнамоӣ менамоянд. боиси хурсандӣ аст ки афроди саховатпеша ин дастуру роҳнамоиҳои пешвои миллатро сармашқи кору фаъолияти хеш қарор дода, бо ҷонибдорӣ аз ин сиёсати инсондӯстонаи сарбари давлат дасти кӯмак ба беморону ниёзмандон ва ятимон дароз менамоянд. бо нишони ҷонибдорӣ амиқ аз ин сиёсати инсонпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастуру ибтикороти раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, узви Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил, соҳибкор ва вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов ҳам иқдоми наҷибу хайрхоҳона пеш гирифта, аз ҳисоби даромадҳои фаъолияти соҳибкориаш боз як оилаи ниёзмандро аз ноҳияи Рӯдакӣ соҳиби манзили истиқоматӣ кард. Шаҳобиддин Ҳабибов истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ ки ҳам худ ва ҳам ҳамсараш нобино ҳастанд, соҳиби 3 фарзанди дусрӯяк аст ва соҳиби манзили истиқоматии шахсӣ гардидан аз орзуи деринаи ин оила буд. ҳоло ки ин орзуяшон ҷомаи амал пӯшид, аз ин тӯҳфаи арзишманди соҳибкор зиёд хурсанд шуда аз он ибрози хушҳолӣ карданд ки чунин соҳибкорони саховатпеша ҷонибдорӣ аз сиёсати инсондӯстонаи пешвои муаззами миллат менамоянд ва кӯмакҳои хешро ба дигар ҳамватанон дареғ намедоранд. ба гуфтаи номбурда таъкидҳои пайвастаи сарвари давлат дар роҳи дастгирии ятимон ва оилаҳои ниёзманду бесаробон бешубҳа ба ин табақа нерӯ бахшида, боис мешавад ки онҳо ҳисси танҳоию тангдастии худро канор мегузоранду умед ба ояндаи нек мебанданд. мо миннатдории худро аз пешвои муаззами миллат, пешвои ғамхори маъюбон ва давлату халқи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки пайваста мо маъюбонро дастгирӣ намуда ғамхори худро нисбати мо маъюбон дареғ намедоранд. ҳамчунин раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки пайрави хиратмандонаи падари худ ҳастанд, моро дастгирӣ менамоянд. мо аз эшон арзу сипос менамоем ва дуои онро мекунем ки ҳамеша сарбаланд бошанд, комёбу саодатманд бошанд. ҳамчунин месазад ки ман аз шумо ҳоҷи Маҳмуд Муродов арзу сипоси беандозаву беадади худро баён кунам ки ин гуна хонаи саропоҳ зебову гувороро барои мо сохта ҳадя намудед. манзили истиқоматии ҳадиянамудаи соҳибкор Маҳмудҷон Муродов ба Шаҳобиддин Ҳабибов ва аҳли оилаи ӯ дар як мавзеи бисёр ҳам зебои деҳаи навбунёди Машъали ҷамоати деҳоти Чоргултепаи ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир буда бо тарҳи зебо сохта шудааст. масоати замини назди ҳавлигӣ бо инобати сохтмон дар он 6 садякро ташкил дода, манзили истиқоматӣ аз 5 ҳуҷраи кушоду барҳаво, ошхона бо тамоми ҷиҳозу асбобҳои маишӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. ҳуҷраҳо ба пуррагӣ бо асбобу васоили зарурии рӯзгордорӣ аз қабили курпаю палос, мебелу рахтҳои хоб, яхдону телевизор, мошинаи ҷомашӯӣ, тафдон ва дигар асбобҳои зарурӣ муҷаҳҳаз мебошад. инчунин барои аҳли хонавода анвои зиёди маводи озуқаам дастрас карда шуд. бо инобати вазъи саломатӣ ва нобино будани аъзои оила дар ороравҳои манзили истиқоматӣ пандусон насб гардидааст. саҳни ҳавлӣ ҳам дар масоати зарурӣ семинпӯш гардида, бо мақсади таъмини муҳити тозаи экологӣ дарахтони ҳамешасабзу мевадиҳанда ва гулҳои зебои гуногунранг ҳам шинонида шудааст. соҳибкор барои таъмини бозию фароғати кӯдакони хонавода ки сину соли гуногун доранд, анвои мухталифи бозичаҳо харидорӣ карда ба онҳо ҳадя намуд ки боиси хушҳолии беандозаи ин дусрӯякон гардид. соҳибкор ва вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов аснои супоридани ҳуҷҷати манзили истиқоматӣ ба ин оила бо онҳо суҳбат карда иброз дошт ки ин қабил амалҳои эҳсонкоронаро ӯ ва дигар ашхоси савобҷӯ бешубҳа дар пайравӣ аз сиёсати инсондӯстонаи пешвои муаззами миллат ва дастуру ибтикороти ҷавонмардонаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ амалӣ менамоянд. ба таъкиди номбурда бо истифода аз шароиту имкониятҳои фароҳамкардаи давлату ҳукумат дар бахши соҳибкорӣ ва имтиёзҳои фароҳамкарда соҳибкорону афроди дороро ҳам зарур аст пайравӣ аз дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат карда, аз ҳисоби даромадҳои фаъолияташон ба қишри ниёзманд ва ятимону барҷумондагон дасти кӯмак дароз намоянд. дар ҳамин ҷо бо мақсади ҳалли камбудиҳои ҷойдошта ба ин оила иловатан кӯмаки молиявӣ кард.
дар воқеъ чунин амалҳои наҷиби ин қабил соҳибкорон ки аз дастуру ибтикороти роҳбарияти олии мамлакат маншаъ мегиранд боиси пайравию ҷонибдорӣ буда бо анҷом додани чунин амалҳои эҳсонкорона сатҳи зиндагии оилаҳои ниёзманд ба тадриҷ беҳтару хубтар мегардад.